гагари ки аст? гагарин аввалин кайҳонаварде мебошад ки ба кайҳон парвоз кардааст. Тоҷикҳо ягон кайҳонавар дорад? Ба фикри ман ки тоҷикҳо ягон кайҳонавар надоранд. Барои чӣ надорад? Барое ки чиро тоҷик кайҳонавар дошт? мо хуб кӯшиш намекунем барои ҳамин. Ба фикрам тоҷикҳо кайҳонавар надоранд. Барои чӣ надорад? Барое ки ҳоли проблемаи сиёсӣ не, барои чӣ? Барое ки вақте ки ҳамин Япония ба вақте ки бомбаи атомӣ парт гуфтанд, японцо гирифтан аввал мактаб обод карданд, на балки давлати союзӣ бо ин завод созанд ё маълимои дастгирӣ кардан дар кор, ин коррупсия аз байн бардоштан дар кор. Илм ҳичи. Кай метавонад тоҷик кайҳонавар шавад? Метавонад 5 сола, 6 сола, 10 сола свобода метавонад бутун бупара брава. Агар ақлшон кор кунад бухонанд, тамом. Ин мита гапай. Намедонам хой оста-оста тоҷикҳо ҳам новое открытие шидестай масалану мумкин тонанд то космоса рафтана. Не ки намедонам чӣ ба то ҳозира космос рафтана тестам. Оборудование скорее всего нестай. Иқае ки дига давлатҳо да оборудование астай. То мехоҳед ки тоҷик космонавт дошта бошад? Чӣ ба не? Ягон тоҷике медонед космонавт бошад? Аз дигар ҷо рафта бошад? Не, намедонам. Тоҷикҳо кайҳонавар доранд? бале, агар хато накунам доштем. Шунида будам, номашро ҳатто дар газета хонда будам. Аз Тоҷикистон буд ё ки тоҷик буд? Тоҷик буд. тоҷик рӯзҳои наздик метавонад иншоаллоҳ ки космонавт шавад. Кадом сабаб? бо сабабе ки мо ҷавонон ман ҳамин авиатсия ба ози хондусем. мо студентҳои политехнически авиатсия ба ози таҳсил кардусем. Насиб бошад кӯшу ғайратамон нағз иншоаллоҳ ки ба қарибӣ хай дастгири давлат кати иншоаллоҳ метавонем ки космонавт шавем. барои ин ки як тоҷик манзури мо аз тоҷикҳои Тоҷикистон ки кайҳонавар шад чӣ бояд кард? Чӣ бояд карда шавад? تحصیل بکنه در اون رشته تخصص داشته تخصص بگیره که نورد میشه. فضا برای اینکه یک کشور برای اینکه در اونجا کیهان‌آوردان با وجود بیاید چگونه فضا باید بود؟ فضای آزاد باشه، فضای باشه که زمینی از اون دولت برش باید مساعد بسازه. کی تاجیک میتواند کیهان‌آور شه؟ میشوه فقط علم مختن در کار از غوی نزدیک اول آخر خدا پروز با کیهان میشود. خیلی که یوری گاگارین پروز کرده بود کارالو روبری کرده بود آن هم خیلی پروز پیدا میشه. انشالله بچه انشالله خلق بزرگ هستیم بچه تاریخی ما 1000 ساله برای کیهان‌آور شدن چیکار کردن در خواندن در کدای بچه خواندن با خواندن. با فکر شما در چند سال آینده تاجیک میتواند که کیهان‌آور داشته باشه؟ ман фикр мекунам ки дар ҳамин 10 солаҳои оянда иншоаллоҳ кайҳонавар мебарад. пешравӣ нестем мода. برای کسب‌نفت شدن تاجیک چیکار کنه باید ترقیات پیش روا. تاجیکستان پیشروی شوا. برای هم طرف اروپا را باید توی کنه. آدمو طرف اروپا رفتن شونده. ترقیات هم همیشه در پیشروی میشوا. агар ҳамин аҳвол рафтан гирем ага кайҳонавар амон намебарояд.